Салом алейкум, бародарини азиз. Имрӯз мехоҳам камакак дар бораи савдо ва савдогар гап занам. Чиқаре ки шумо медонед, мо дар шаҳри Екатеринбург чандин сол аст ки дар ҳамин бизнес ҳастем, яъне кор тиҷоратчӣ ҳастем, дар тиҷорат сари кор дорем ва мехостем ки имрӯз ба шумо ҳамсӯҳбат шавам. Дар ҳақиқат мо ҳар рӯз сари либоси стилӣ мепӯшидем, кастум брук ёки мисол куртаи сафед брук мепӯшидем. Савдо меомадем, чиқаре ки мебинем мо ҳозир дар магазинем ва сари формаи мо ҳозир манаи хеле. Мо дар маркази шаҳри Екатеринбург кор мекунем. Ҳамин чиз мо ба шумо гуфтанӣ будам ки пеш аз оне ки бояд мо определитсия кунем ки мардум чӣ хел моро қабул мекунанд дар кор. Мо мақсад ахран нестем, мо мақсад дар ягон вазорат кор намекунем. Ба ҳамин хотир мо мехоҳем ки ҳар як сари формаро бисанҷем ва бифаҳмем ки ба чӣ гуна сари форма мо метавонем ки ба савдо бироем ва харидоро моро чӣ хел қабул мекунанд. Ба ҳамин хотир мо имрӯз сари формаамона қатъи додаракмон сари формаамона алиш кардем ва тайёр ҳастем ки мақсад харидорро қабул намоем ва фикри ақидаи харидорро мо дар вақти савдо ба худ мақсад мегирем, мефаҳмем ки ҳамон харидоро моро чӣ хел қабул карданд. Ба сари формаи мақсад солидни чӣ хел муносибат мекунанд ва чӣ хел рафтор мекунанд ва чӣ гуна ба мо реаксия доранд. Ҳамон имрӯз бошад иншоалло ки мо ба ин сари формае ки ҳозир шумо дидестед, ин сари форма мисли сари формае ҳаст ки свободни форма мегӯянд. Ягон намуд чӣ надорад, свободни формае. Мо ҳозир мақсад имрӯз ба хулосае меем ки кадом формаро бояд мо дар ҷои кор пӯшем. Мо ба сари формаи солидни аҳамият додем, ба мо бисёр ҷиддӣ ба мо қадиму рафтор мекунанд. Муносибаташон беҳад хуб буд. Мехоҳем ки бофаҳмем ки ба ин сари форма чӣ хел муносибат мекунанд. Баъд мо дар ин ҷо аҳамият додем ки мардуме ки аз хориҷи кишвар ҳастанд, дар марказ, яъне дар кадом шаҳре ки набошед, дар марказаш бисёртар хориҷиён меоянд. Тамоми миллат буданд. Ҷо дидем аз Африка хай естественно, аз Америка буданд, аз Ироқ омаданд, аз Афғонистон буданд. Мо вақте ки мебиёнд баъзеаш забони русиро ба пуррагӣ намедонанд, сразу ба забони англисӣ мегӯянд ва чун заминуҷа аҳамият наметиҳанд ки ба кадом забон гап зиста. Бисёр вақт ба ҷои русӣ гап зананд, мақсад англисӣ гап мезананд ки ҷавобшонро мо ба пуррагӣ дода метавонем. Сари формаи моро мақсад дида ба мо муносибат мекунанд. Вақте ягон чиз харидорӣ шавад, чӣ хел муносибат мекунанд. Ҳозир мо ки сари формаамона алиш кардем свободни форма ва мебинем ва мефаҳмем минуни ҳамон харидорро ки ба мо чӣ хел муносибат мекунанд ва минунашон чӣ аст. Свободни форма агар хубтар бошад, мисол мегӯям, мо свободни форма мепӯшем дар ҷои кор, барои ки инҷо ҳамаи миллат меояд, ҳамаи миллат ба центр меояд, бояд сари формаи мо чӣ хел бошад. Имрӯз иншоалло ки баъд аз савдо карданмон имрӯз ана бинед чӣ хел савдогара ин бародарам, савдогара ин додараки мо, савдогара сари формаш, свободни сари форма мегӯянд ира. Ман хел пӯшидам, набоша ям куртаи сафед мепӯшид брук, ман ҳам мақсад куртаи кабуд мепӯшидам, шими солидни, стилни. Имрӯз ҳаниқ мешавад иншоалло насиб. Баъдан мо ба шумо мегӯем ки кадом намуди форма бо хубтар ва нақстар аст барои савдогар. Здравствуйте.